ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ. Ҳисобен хубен. Ирӯз 31 май 2024 сол қурби аср дар рӯи экрани шумо. Навора бо диққат тамошо кунед. навори хонаҳо, заминҳо, квартираҳо баҳри шумо. Ва агар дар шумо заминҳо, мошинҳо, хонаҳо, квартираҳо, технико бошад, агар бахоҳед дар канали мо Саудо ТВ реклама бигзоред, дар имо WhatsApp суратоша маълумотошро ки рекламаш мегӯем фурӯшам бигзорем. ирӯза навор астай. хонаҳои фурӯши аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Хуҷанд, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Данғара, аз шаҳри Хуҷанд ва замини фурӯши аз ноҳияи Данғара, квартира дорем аз шаҳри Хуҷанд ва дигар минтақаҳои туристӣ баҳри шумо. Бо диққат то охир тамошо кунед. дар тай компютари насин аз ҷо то чанд сума хона набор кунед, пешон мекунам аз рӯи компютари шумо бачако. лайкҳоро занед, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунед. мо навор аз сар мегирем, бо диққат тамошо кунед бачаҳо. мо тахфифи навро бо 30% баҳри муҳоҷирон дар Федератсияи Русия пешниҳод мекунем. шумо дар Русия фаъолият мекунед, вале мушкилӣ бо ҳуҷҷатҳои худ доред. ин мушкили шумо ҳалшаванда аст. мо барои шумо билети донишҷӯӣ, картаи донишҷӯӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои лозимии шуморо омода мекунем. шумо метавонед бе ягон мушкилӣ 1 сол кори худро пеш баред. айни ҳол шаҳриёр барои шумо тахфиф бо 30% гузаронида истодааст, ки ҳар яки шумо метавонед аз ин фурсат истифода бубаред. хидматрасонии мо дар тамоми шаҳрҳои Русия, сину сол ё зану мард фарқе надорад. барои муроҷиат намудан шумо ҳуҷҷатҳои лозимии худро дар WhatsApp ба рақами ҷам 7 926 359 90 43 ирсол намоед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе пеши Медгарадогда қарор дорад. дӯстон 5 сотих замин масоҳат, дорои 5 дархона, нархаш бо маслиҳат, ӯ қадар қиматам нестай. ҳамин рақамҳои 933 ёки WhatsApp +7 903 занг бизанен аз номи канали мо Саудо ТВ бо скидкатон мекунад бачаҳо. ногуфта намона ки нархаш бо маслиҳат. чахчах кунен, худо хоҳад арзон кадан метарсонад. дар шаҳри Душанбе дар пеши Медгарадог ҳамин хона 4 сотиха 5 комната қарор дорад. ремонтҳои хона бад нест дӯстон, ҳамин хел ремонтҳои фасон. худотон бо занг зан маслиҳат кунед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Душанбе, хонаи назди ҳавлигӣ дар ҳамун тарафҳои Зайнаббӣ 4 сотих 5 хона. нархи ишам бо маслиҳат аз як одамай ҳардаш хулас. инами ҳолат, инами хел ремонтҳо фурӯхта мешавад. хоб 5 хона 2 ҳамом дора, дорои канализатсияам ҳастай. рақамҳои дастӣ 933 ёки WhatsApp +7 903 занг бизанен. маъқул боша маслиҳат карда бигирен. нархаш бо маслиҳат, яъне ки маслиҳату туғрӣ бигира мега иншоалло мефурӯшем. акн нагуфтан алиш мешава намешава, худотон бо барататона пешниҳод бикунем бачаҳои азиз. ҳама каса лайкҳоро бизанен, дар канал подписатсия кунен. лайк беҳад камай бачаҳои азиз. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағо ё Бод 100 000 сомон нархаш. ин нарх беҳад камай бачаҳо. хулас ҳамиша ёфтем хона тайёр, фонли маҳкам кардагӣ, ду тараф болош, яъне ки гирдаш маҳкам. 100 000 боз савдо дорад. 3 комната, масоҳати хона 10 сотих. ана ҳамин састиҳани мефурӯшаш. барои тамос гирифтан рақамҳои 933 занг бизанен, маъқул боша бигирен иншоалло. ҳай фикр мекунем ки маъқултон мешавад. хонара сохтан, сум дар кор савдо мекунанд. муомила кунем бачаҳо, худотон бо занг задан. ногуфта намона территория восеъ клуб, касоне ки хона дорен мерем хидмон видео мекунем иншоалло. ҳаракат када
аддели навор карда фурӯхта битем. Фақат восе кулли территория. Дигар тарафо худтон рӯй кунен. чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Данғара, секомната, масоати 6 сотих. Шаҳбуриду меган. Дар ноҳияи Данғара ин маҳалла ёки деҳаи Шаҳбуридо фикр мекунам калида. нархаш 180 000 сомонӣ. замини обӣ 3 дар хона. хоб Шаҳбуридо муомила хулас боз доштааст. касоне ки мехара ремонтҳои хона бад нест. ина ҳамин састаяни савдо мешавад бо нархи 180 000. гирди хона маҳкам кардагӣ. ай дидестен ремонтҳои хона чӣ хелай. худотон бо занг бизанен. ҳамин рақамҳои 900 чахчах кунен, маъқул боша бигирен. акна нагуфтан алиш мешава намешава. касоне ки варианти алишӣ дора худотон бо пешниҳод кунен. может бит алишам бикунам бачаҳо азиз. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри ваҳдат дар ҳамун деҳаи гурхӯрда қарор дорад. гирди хона понне семенблоқати маҳкам кардагӣ. секомната, масоат 6 сотих. ҳай дидестем ба семенблок хонара чо карданд, вардоштанд. бисёр одамо аян семенблок мегирезанд. ака нигоҳ кунед, як тарафша бо ба хишти пухтаам кладка карданд. дарозаи калон задагӣ, гирдаш маҳкам 6 сотих. 3 хона, кухни, вана, падвал, ҳоҷатхона. карочи мега ҳамаш қоидавӣ. фақат ремонтш мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. алиш ба хонаи этажа мега мекунем меган. хулас бачаҳои азиз, нафарое ки аз ваҳдат хоҳиш кардем, ана ҳамиша ҳаракат кардем, арзонша ёфта навортон кардем. худотон бо маслиҳат кунед иншоалло. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. анаи хонара бинен чӣ хеле арзон ай бачаҳо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Варзоб. ҳамин ноҳия боша ёки ягон маҳалла боша, ҳамин каси медона бинависа ки Варзоб ноҳия ёки не, ёки район ай. ноҳияи Варзоб гуфтанд деҳаи Чорбоғ. 50 000 сомонӣ нархаш. ин ҳамин ҳолат. 5 комната, масоат 4 сотих. барои тамос WhatsApp. 5 дар хона, ҳоҷатхона, ҳаммом. мақсад заминиш кандагиай, болош монолит. 4 сотих замин, боз 6 дар хонаи дигар беремонт мебошад. занг занен, боз муомила мешава бо 50 000 бо арзон мешава. ай касоне ки харидор ҳастен, ҳамин рақамҳои WhatsApp да аз Русия ёки ай Торикистон муроҷиат кунен. худо хоҳад ҳамин хонаро маъқул боша бигирен ша дӯстон. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Обишифо, хеле кӯча ҳам бидастай. 350 000 сомон нарх. 5 комната, масоаташ 4 сотих. ин ҳамиқа ҳавлича дорад. агарочаша май даҳак доштааст. гирдаш маҳкам кардагӣ. ака 4 гуфтан 3.5 сотих. 3 дар хона, яъне ки хоб ду хонаи дигар беремонт, ҳамқати 5 хона мешавад. кухни, баня ҳамаш қоидавӣ тайёр. барои зиндагӣ хонаам худаш ремонтҳои хона бад нест. қонуну қоида кардаган. касе ки мехара рақамҳои ахираш 13 да занг бизанен бачако, маслиҳат карда бигирен. наворои Саудо ТВ шумода маъқул боша, ҳатман ва ҳатман лайкотона бизанен. агар ки маъқул набоша бинависен ки маъқул нест наворотон. мо иншоалло бо фикри шуморо мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Хуҷанд, дукомната. ака квартира гуфтем ку дар аввал, дар 4 этаж. дукомната квартира 50 метри квадратӣ дар 33 микрорайон қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад. дукомната квартира 4 этажа, 4 этаж. ремонти миёна дидестен. дар ремонти миёна қарор дорад, яъне ки парк, садик, мактаб, инҳо ҳамашон дар наздики ҳамин квартира қарор дорад. ремонтҳои комнатаҳо бад нестай.
اینا وانا ترمیکس حاجتخانه همش خلاص سازه معامله هم میشوه. خلاص بچکو زنگ بزنید رقم 928 از نام کانال ما سعودو تیوی با یگان سو خدا خواهد تیکتکاتون میکنه. حاضرش 268,000 میگه با سعودوی خوبم دور دوستان. میگذاریم به نهم خانه فروشی. خانه فروشی است که ساختمانی ناتمام در شهر دوشنبه که شهر که است کمتر قیمت که فسان کردن ریمونت خانه را زور کردن. نگاه کنین 400,000 سومان 6 سوتیخ زمین مساحت 4 کمنته ها کلان دیدستم با کریپیچ پخته خانه را برداشتن. این همه سستانی شکاتور کردن 70-80% شا بوی تراش معامله کنین. در نزدیک ماشین بازار قرار دارد. 6 سوتیخ زمین 4 در خانه کوخنی و نه در درونی خانه قرار دارد. مسئله آب و سویت کمبود نداره میگم. این مسئله هم آب و سویت هم هسته. 400,000 میگم حاضرش با معامله میکنیم. بچه که عزیز کسانی که زمین خانه ماشین کوارتیر دارن و خواهن در کانال ما فروش گذارن روی کنن در واتساپ ایمو رکلامش میکنیم. تریتوری وسه کلوب حرکت میکنه خدمت رفته ویدیو که فروش گذاریم. بچه عزیز میگذاریم به دهم زمین فروشی. زمین فروشی است که مساحت 8 سوتیخ در ناحیه دنغره دهه خرمزمین 70,000 سوم میگنشه. زمین نزدیک حولگی دهه خرمزمین جرتپا در قریبیش مسجد مکتب متپونک است. باز فوندامنتای 3 خانه و کوخنی دیدستن ریختگی تیار 70,000 سومانی دا میدروه. و دوستان کسانی که خواهش کردن که زمین نوار کنیم همیشه ما یافتیم اینا شما در پیشنهاد کردیم خودتون با رقمای 940 94 95 در زنگ بزنین. یعنی که زمین خرو مسئولیت کرده معقول باشه بگیرین. نوار ما تمام میشه. خلاص ما از کجای خواستین ما حرکت کردیم همون خونه ها را همون زمین ها را همون کوارتیر پیشنهاد کردیم. در کامنت را بعدا باز نویسین لایکاتون را بزنین. در کانال ما سعودو تیوی حتیصت تکنین و برای رکلام مراجعت کنین. زمین ماشین خونه کوارتیر چیزی باشه اگر ما رکلام میکنیم نگفتن همونا ما 3-4 تا کانال یوتیوبی داریم. خانه هایی که در طرف های وسه کلوب است خدمت میتونیم رفته ویدیو نوار کرده عدلنی فروخته بتیم. یعنی که طرف های نزدیک دروش خودتون بچکو روی کنین. انشاءالله ای شما را رکلام پسند میکنیم فروخته میتونیم. خیلی احتیاط